бори охир дастаи Барселона зери роҳбарии Луис Энрике тавонист Лигаи Чемпионуро ба даст орад ва дӯстони арзман акнун мегузарем мо ба бозии дастаи дигари Луис Энрике, ин дастаи Парис Сен-Жермен аст ки бо ин даста акнун Луис Энрике қадамои худро ба даври нимниҳоӣ гузошт. Дастаи ПСЖ бар муқобили Астон Вилла дар Парк де Пренс дар майдони хонагии худ бозӣ кард ва ҳамкасбон акнун мегузарем мо ба ҳамин рақобат. Парис Сен-Жермен бар муқобили Астон Вилла. Оғоз мекунем аз голҳое ки ин даста албатта ба самара расонданд ва сараввал Морган Роджерс, футболбози хуб дастаи Астон Вилла, тавонист ба задани гол шарафиё бигардад. Як аксҳамлаи бисёрам хуб буд. Инҷо дар маркази майдон сараввал Магин тӯбро гирифт аз рақибон, яъне иштибоҳи худи футболбозони ПСЖ буд. Баъдан Тилеманс пас он тӯб ба дохили ҷаримаго расонида мешавад ва Роджерс тӯбро ба дарвоза ворд мегардонад. Чунин иштибоҳҳо албатта дар сатҳои баланд метавонад дарди сар барои ин даста шаванд. Бале, бубинед Парис Сен-Жермен бисёр андак саросимавор ба таври ҳуҷум буд ва бисёр фикр дар ҳуҷум буд. Аслан онҳо андешаам намекарданд ки ба зудӣ инқадар аксуаламал мешад ва аксуаламали коллективии Астон Вилла сабабгор он шуд ки онҳо нахуст ҳисобро кушоянд. Аввал аз Магин сар шуд ва баъдан Маркус Решфорд ба самти Тилеманс бисёр партофлай анҷом дод, саривар анҷом дод ва аз манфиатбахшии худ нишон дод. Валекин ҳарчанд ки голи аввал Астон Вилла зад ва шубҳо андак нисбати бозам хунсо шудани дастаи Энрике ба миён меомад, валекин дар идома дидем ки чӣ гуне ки дар бораи сегонаи қавии хатти ҳамлаи Барселона гуфтем, ҳамин қадар қавитар аз он ва қавитар аз он албатта не, ҳамин қадар қавиам сегонаи хатти ҳамлаи ПСЖ ҳам ҳаст бо вуҷуди истеъдодҳои ҷавон ки онҳо баъд дар идома чикор карданд. Мегузарем акнун ба ҳамин истеъдодҳо Фирдавс, истеъдодҳое ки ба задани гол дар дастаи Парис Сен-Жермен мушарраф гардиданд ва голе ки дар оғози хуб дар анҷоми қисми аввали дидор зада шуд, ҳангоме ки Мендеш инҷо тӯбро ба дуэ дод ва бинед ки бозигари ҷавон футболбози 19 сола инҷо чӣ кор мекунад. Умуман голҳои марҳилаи чоракними Лига Чемпионӣ яке аз дигараш зеботар буданд. Бале, дуэ хеле голи зебо зад. Дар ин мавқеъ бештар баркола истифода бурда мешуд, вале бубинед ки Луис Энрике ин навбат ин футболбози ҷавонро ба майдон баровард ва аз масофаи дур голи зебо, ин ҳам ба монанди голи Деклан Райс гуфта метавонем ки маҳорати инфиродии як футболбоз дар инҷо нақш буд. Ва бозам ба ҳамон гӯша, ба ҳамон кунҷ. Бале, ба кунҷи ҳамон 90 мегӯянд, ба ҳамон кунҷи 90 дарвоза. ва аз бозиҳои дуэт чунон ба назар мерасад, ҳангоме ки аз дурӣ ба бозиҳо назар менозед, чунон менамуд ки Неймар то ҳанӯз ҳам дар дастаи Парис Сен-Жермен аст. ҳаракатҳои бозиҳои бисёрам монанд ба футболбози Бразилия ҳастанд ва инҷо як маротибаи дигар ин голро мушоҳида хоҳем кард ва баъдан мегузарем ба голи бисёр зебо буд дуввуми дастаи ПСЖ. Бозам ин голро шумо мушоҳида кардед ва акнун биёед мо голи дуввуми дастаи мазкурро бинем ки ин аллакай дақиқаи 49 рақобат аст ва бинед ки Хвича Кварацхелия дар дохили ҷаримаго чӣ корҳо мекунад. Инҷо ҳам боз ҳам маҳорат, гап сари маҳорати инфиродӣ меравад. Бубинед аз як канори майдон тӯбро ба танҳоӣ гирифта ду нафар дифогаронро фиреб карда ва бо зарбаи қавӣ тӯбро дохили дарвоза мекард. Инҷо ягон тактикаи хоса, ягон ҳамдигарфаҳмӣ, ҳамкорӣ бо ҳамдастаҳо набуд. Фақат дифогарон ҳам нест, ҳеч нест, фақат ҳунари инфиродӣ Хвича Кварацхелия буд. Бале, аммо Имонбек дарвозабон чи ба кунҷи наздики дарвоза зарба зада шуд, Эмилиано Мартинес магар наметавонист ҳамин зарбаро баргардонад. Дарвозабон мумкин бубинед пешаи бозӣ бо сарпӯши орадодашуда бо пули ҷоизаи мунтахаби Аргентина барои тарзондани Фаронсава омад, валекин дигар ба ғайр аз он корое ки берун аз майдон мекунад, он беақлиҳое ки пас аз бозӣ мекунад, дигар ба чизи дигар қодир набуд. Метавонист албатта кунҷи наздикро маҳкам кардан, валекин зарба чунон қавӣ ва пурсуръат буд ки дигар аксуаламал нишон дода натавонист. Дар вақте ба кунҷи болои зарба зада мешавад, дар ин ҳолатҳо барои дилхо дарвозабон мушкилӣ пеш мебиёд. Аммо Хвича Кварацхелия дар ин бозӣ дурахшиши алоҳида дошт. Дар дилхо мавқеъро пайдо кардан мумкин буд. гӯё ки Луис Энрике тавассути ҳамун нақшагузории худро тавассути Хвича Кварацхелия монда бошад, ҳарчанд ки ин нақшаҳо дар давоми бозӣ 4-5 маротиба иваз гардиданд. ин нақшро бозингарони дигар ҳам иҷро карданд. Аз масалан Усмон Дембеле аввал дастаи ПСЖ бубинед ки ҳамаи ҳамлаҳои худро тавассути Усмон Дембеле мемонд, барои он ки ӯ ҳунари инфиродӣ гузариш кардан, дрибли кардан аз дифогаронро дорад. Аз бале, ва ин чизро исбот кард ва вазифаи голзанӣ бубинед ки бар зиммаи Витиня буд. Чанд зарбае ки масалан барои ӯ ҳамдастаҳои ӯ шароит муҳайё овардан ӯ зарба зад, ба ин чиз муваффақ нашуд. Баъдан бозингарон масалан Дуэ, Хвича Кварацхелия инҳо баъд аз ҳунари инфиродии худ истифода бурда голҳоро ба самар расонданд. Аммо дар умум бозии ПСЖ
10 сару гардан аз бозии Астон Вилла боло буд. бале хуб мегузарем бо гол сеюме ки дар ҳамин дидор ба самар расонида шуд. Нуно Мендеш бинед ки ба мисли ҳамлагарони ҳақиқии марказӣ инҷо бозӣ кард, ҳарчанд ӯ дифогари канори ҳам бошад, туро дар дохили ҷарима гол гирифт, як нафарро фиреб дод ва аз болои дарвозабон зарбаи худро иҷро намуд. Ба ҳар сурат албатта дарвозабони Астон Вилла Эмилиано Мартинес ҳам чанд сейви хуберо дар ин ҷо кард. Аммо як чизи аҷиб дар ҳамин рақобат он буд ки бар муқобили Хвича Кварацхелия ба майдон Аксел Дисаси ворид гардид ки гӯё ҳамин бозигар метавонад бар зидаш бозӣ беҳтар нишон бидиҳад, вале куллан ҳолати баръакс шуд. ҳар маротиба ки Хвича тӯбро гирифт, Аксел Дисаси бар муқобилаш ҳеҷ кор карда наметавонист. Хуб мо дар бораи Барселона ҳангоме ки голҳояшро дидем ишора кардем ва акнун чунин ишораҳо дар мавриди дастаи Пари Сен-Жермен ҳам метавонанд бишаванд, чунки ин дастам дар ҳамин тараф сеткае аст ки Реал Мадрид хуб ҳамчунин Астон Вилла, Арсенал ва Арсенал ҳастанд. Инҷо гуфтан мешавад ки дастаи мазкур имконияти рафтан ба финалро 100% дорад ва шояд бо Барселона бошад, хуб бо Интер бошад, дар финал мо аз ҳамин дастаро мебинем. ман фикр мекунам бо вуҷуди он пирӯзии боворибахше ки дар даври пешин зидди беҳтарин дастаи Аврупо анҷом дода буд, худ Ливерпулро дар назар дорам ва инҷо ҳам бубинед дар даври аввали марҳилаи якчорниҳоӣ албатта бо осонӣ пас сар кард. бубинед инҷо инҳо метавонанд дар баробари Барселона яке аз фаворитҳои асосӣ будан аз ҳисоби чӣ? баъд аз оне ки шахсиятпарастиву ситора нозиёнкунӣ ба қавле дар ПСЖ хотима дода шуд, Месси бузург омад ба ӯ Лигаи Чемпионов гирифта нашуд, Лигаи Чемпион Неймар омад коре накард, Буфонам ба кадом хаёле барои Лигаи Чемпионов ба Париж омад, чунки ситораҳои дигар омаданд. ба ҷавонҳо исторадор нашуд, ба мусафедо ҳам нашуд. Баъдан бубинед аллакай аз стратегияи наве ки Пари Сен-Жермен ба кор мегирад, бубинед истифодаи дурусти истеъдодҳо ва ҷавонон тариқи он хоксории хоса, тариқи он роҳбар будани худи Энрике. Он вақтҳо дилхоҳ мураббӣ омад, идора карда наметавонист утоқи либосбозкуниро, ҳама ба қавлегаренӣ буд, ҳама зур буд. бубинед ва инҷо аллакай бубинед чӣ гунае ки лига як лигаи талантҳо мегӯянд, лигаи истеъдод, аллакай он истеъдодҳо сар мезананд. Дезире Дуе худи Дезире Дуе, худи Усмон Дембеле ҳам намояндаи футболи Фаронса аст, бозигарони дигари Фаронса, ҳар як бубинед функсияи худро иҷро мекунад. бахоле Витинья чаро аз дур зарба мезад? Витинья истеъдоди олии голзанӣ аз масофаҳои дурро дорад. дар гузашта ӯ берун аз ҷаримгоҳ муваффақ ба голзанӣ мешуд. ӯ бо ин аслҳаи худ таҳдид мекард ба самти дарвоза, аз канорҳо бо дриблингеш Кварацхелия ва Дембеле, бо сурати худ Дезире Дуе. бубинед дар гузашта Баркалия ҳам чунин сурати хоса дошта буд, маз Барселонаро шикаст дода буданд, баъд аз он корти сурх гирифтани худи Араухо. ва ин даста ҳам он Арсенале ки дар худ дорад ва он маҳорати кордонии хосае ки Луис Энрике дорад метавонад аз фаворитҳои аслӣ баҳри ҷоиза бошад. агар Арсенал дар бозии дигар аз Реал гузариш кунаду ПСЖ ҳам ба он ҷоро, ман фикр мекунам ки бозии беҳтарини Лигаи Чемпионҳо ҳамин бозӣ мешавад, новобаста аз оне ки дар финал ки бо ки вомехӯрад. яъне агар Арсенал ба даври нимниҳоӣ равад, аз инҷо ПСЖ равад. бале бохӯрии ҳар ду ин дастаҳо бохӯрии беҳтарин мешавад, ман фикр мекунам, ҳатто аз финал беҳтар мешавад. аммо ПСЖ имсол ПСЖ дигар аст. воқеан чӣ гуна ки Имонбек ишора кард, аз баҳри истораҳо гузаштан, ин маънои онро дорад ки акнун роҳбар Луис Энрике аст. он вақт роҳбар Луис Энрике набуд, масалан сармураббиҳои дигар набуданд. он вақт роҳбар гап гапи Месси буд, гап гапи масалан ҳар як кас нозу нузи худро дошт ва бояд онҳоро бардошт. хеле мушкил буд, хеле мушкил аст бо чунин бозингарон кор кардан. ва акнун имконияти беҳтарин омадааст барои Луис Энрике. ман фикр мекунам услуби Луис Энрике ки мо дар вақти Барселона мешинохтем, ба ҳамин услуб бозингарони худро ҷамъ кардааст. ҳамаи бозингарон чусту чолок ҳастанд, ба услуби ҳамаи сармураббӣ хеле хуб масалан мувофиқ омаданд. ва ҳатто Луис Энрике ишора кардааст ки агар ман ва финал рафта дар он ҷо бо Барселона вохӯрам, ман ҳама ҷиҳатҳои Барсаро медонам, ба ман осонтар хоҳад шуд. хуб инро албатта вақт нишон медиҳад кадом даста ба финал меравад, кадом даста ба даври нимниҳоӣ меравад, чунки то ҳанӯзам ҳатто то охир ҳамин чиз маълум нест. хуб дӯстони арҷманд, мо дар мавриди ду бозие ки шаби гузашта дар Лигаи Чемпионот дар даври чаҳорякниҳоӣ баргузор гардидан ҳарф задем, яъне рақобати дастаи Пари Сен-Жермен ва Астон Вилла ки бо ҳисоби 3-1 Парижро ғалаба кардан ва рақобати хуб дастаҳои Барселона ва Борусия Дортмунд ки дар он ҷо Барса бо ҳисоби 4-0 пирӯзии худро ба даст овард. реклама аст ва баъд аз он мо дар бораи Лигаи Аврупо ҳарф хоҳем зад.